аз он ҷумла дар боғи устодрӯдакиам ки тобистоно бетартиби аз он ҷумла шикастани мева я намин асбобу ускуновое ки дар ҳамон боғи ҳаст, шикастани лампочкаву дигарро буда, ино ҳамашон таҳти назорат гирифта шудагиянд. имрӯз агар дар назар гирем, агар мо фоидаи камераи ба назар гирем, мо дида истодем ва фоидаи ин ба мо имрӯзаш намерасад. хуб, дар баробари он ки масалан ҷанги ҷавонон, мисол ман харқашаи онҳо дар майдони 18-солагӣ боз масалан дар боғи рӯдакиам агар аз чанд фарз кардем бетартибиҳо пешгирӣ карда бошад, боз масалан кадом ҷиноятҳо ҳастанд ки ба шумо кӯмак кардан ине ки дар ошкор карданаш ҳамин камераҳо? дигар ман вақте наёфтам ки ба шумо таҳлили бузург кунам, лекин имрӯза шуда ҷиноятҳои кушодан, ҷиноятҳои вазнин, аз он ҷумла ҷиноятҳои доир ба ҳодисаҳои дуздиҳо беҳад бисёр мо ба навор мегирем. Як гурӯҳи ҷинояткороне ки дар ноҳияи Фирдавсӣ содир кардагӣ буданд, ҷиноятҳои терминалҳои барои пулгузаронӣ буданд. асос мо бисёр ҷиноятро аз ҳисоби ҳамино барои ба тафтишот бурдан пурзур кардем. ин ҷинояти охироне ки дар ҳамин ноҳияи Фирдавсӣ дар маҳаллаи якум советский содир шудагӣ буд, ман фамилияша намегӯям, шаҳрванди ҷабрдӣ дорад. дар ҳамонҷо ҳам асосан бо камераҳои наворгирии ҳамсояҳое ки дар наздикии ҳамон шаҳрванд зиндагӣ мекарданд, бо ҳамин насбу воситаи ҳамин асбобҳо мо ҷинояткорро дастрас кардем ва ҷинояти мо дар муддати 2-3 рӯз кушода шуданд. асосан ҷиноятҳое ки дар марказ пойтахт, асосан кӯчаҳои рӯдакӣ содир мешаванд, ин ҷиноятҳои асосан хулиганӣ, авбошӣ байни ҷавонон. ан ҷавононе ки имрӯз байни задухурди мактаббачагоне ки дар ноҳияи Сино рух додагӣ буд рӯзи 27 инан бо ёрии сабти камеравие ки дар ҳамон наздикии мактаби 60 буд ба навор гирифта шудагӣ буд ва дигар камерае ки дар ҷои бензозаправка буд. оиди ҳамин масъала мо ҷавононо ҳамаша таҳлил кардем, баромадем, аниқ кардем ва имрӯз ба ин ҷавоно ҳар рӯз мо кор мебарем ки имрӯз шояд равшан гӯем минтақаҳо кам мондааст ки шаҳрванд озодона мисол агар ҷиноят содир кунад. кадом минтақае ки набошад, кадом маҳалле набошад.